салом алейкум бародарон подписчикои канали Вали Музик хуш омадед дӯстон бародарон дар бозии мо чи аст? Дута машин, конверти пули, холодильник, телевизор, машин. 100 сомон кайта метавонӣ бачаё ча бурд намоӣ. Телевизор, телефони мобилӣ, конвертои пули, 2 адад машина, 5 адад электроскутера бачаё ча. Ту метавонӣ 100 сомон кати соҳиби навин призо шай бачаё ча. Пас ай навин видеороликои призо мебирад, бидурен тамошо кунед, на чиптахош кам мондаги ҳаракат ка 100 сомон кати бурд ка. Ба шумо бурдборӣ мехоҳам. инак таваҷҷӯҳ, бозии бурднок қариб ба анҷом мерасад. чиптаҳои бурднок хеле кам мондааст. аз ин рӯ фурсатро аз даст надиҳед ва соҳиби тӯҳфа шавед. ҳар як чипта бе бурд нест. 1000 чипта ва 1000 тӯҳфа. касоне ки 5 чипта бо нархи 99 сомонӣ харидорӣ намояд, як чиптаи дигар ба он тӯҳфа мегардад. дар ин бозӣ 2 адад телевизор, 4 адад скутер, 5 адад тавдон, 5 адад телефони мобилӣ, 5 адад гази евролюкс, 10 адад мичта, 5 адад колонка, 20 адад тифл, 5 конверти дорои 250 сомонӣ, 10 адад конверти дорои 500 сомонӣ ва шоҳ-ҷоиза автомобил тамғаи Toyota Vitz ва автомобили махфӣ. номерҳои WhatsApp ва Душанбе Сити 905 51 15 15. бори дигар фурсатро аз даст надиҳед. ба ҳама бурдборӣ.